бахшида ба рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи кишвар дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мусобиқаҳои ноҳиявӣ оид ба муайтай ва гӯштини тарзи озод баргузор гаштанд. Дар мусобиқаи ноҳиявӣ оид ба муайтае ки дар толори варзишии ҷавонии ин ноҳия баргузор шуд, беш аз 100 нафар наврасону ҷавонони аз 10 то 17 сола аз ҳамаи ҷамоатҳои деҳоти Бобоҷон Ғафуров иштироку маҳоратсанҷӣ карданд. дар чорабинӣ зикр гардид ки қувваҳои мусаллаҳ ҳамчун сипари боэътимоди давлат дар ҳифзи тамомияти арзӣ, таъмини амнияти миллӣ ва оромию суботи ҷомеа нақши калидӣ доранд. Тарбияи ҳарбӣ ва тандурустии ҷавонон яке аз самтҳои муҳими сиёсати давлатии ҷавонон маҳсуб меёбад. ҷавонон ҳамчун нерӯи созанда ва ҳомии фардои ватан бояд дар рӯҳияи эҳтиром ба рамзҳои давлатӣ, ҳифзи манфиатҳои миллӣ ва эҳсоси баланди масъулияти шаҳрвандӣ тарбия ёбанд. артиши миллӣ мактаби ҷасорат, интизом ва шуҷоат буда дар он ҷавонмардон иродаи қавӣ, устувории маънавӣ ва ҳисси баланди масъулиятро меомӯзанд. дар намуди муайтай 1 сол боз шуд машқ мекунам. ҳамин намуд ба ман хеле писанд аст. оянда кӯшиш мекунам ки бисёртар машқ карда ҷои намудро гирифта парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. имрӯз дар Тоҷикистон ҳама шароитҳо барои мо муҳайё аст. мо бояд бисёртар машқ кунем ва парчамбардори Тоҷикистон шавем. мусобиқаи ноҳиявӣ оид ба муайтай дар сатҳи баланди ташкилӣ ҷараён гирифта, дар вазнҳои аз 30 то беш аз 91 килограмм ғолибону ҷоизадорон муайяну қадрдонӣ карда шуданд. имрӯз дар мусобиқа иштирок карда ҷои якум шудам. мусобиқа хеле дар сатҳи баланд гузашт. ман 9 сол эси дар ҳамин намуди варзиши муайтай машқ мекунам. мураббии ман Ҷалилов Хуршед мебошад. ман соли 2025 дар чемпионати Осиё иштирок карда ҷои якум шудам. мусобиқаи кушоди мактаби варзишии рақами 1 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров оид ба гӯштини тарзи озод дар толори варзишии Нур баргузор шуд. ин чорабинии варзишӣ низ беш аз 100 нафар кӯдакону наврасонро дар ин толори варзишӣ аз шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров сарҷамъ намуд. маврид ба зикр аст ки намуди гӯштини тарзи озод дар вилояти Суғд аз ҷумла дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров сола сол рушд ёфта истодааст. айни замон дар ин намуд ба садҳо нафар кӯдакону наврасон мураббиёни пуртаҷриба машқу тамрин медиҳанд. ҳадаф аз роҳандозӣ намудани ин чорабиниҳои варзишӣ ҷалби кӯдакону наврасон ба варзиш ва дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ тарбия намудани онҳо арзёбӣ карда шуд.